Чӣ хелиши хакоди шоирои замона бо ҳам хеле менависанд. Ина бо туй муборак шест, ҳамун ҳам тара мебинам, шаҳ ва маликара бишнонед, намешинам. Ӯ ха баъзур сих местам, то саҳра местам. Сарҷам рақсу бозӣ мекунем, хушӣ ва хурсандӣ мекунем. Эй, шоҳ ва малика хушбахттарин инсон буданд. Тамоми ҳунармандоро мебинам дар туй ё 24 соат ҳунармандо ҳар шабе дар хизмати ҳамёанд. Айни ҳол хонумаи зебо, хонумаи беҳамто барои мо шумо таронаҳо месароянд. Сарҷам мебинем, мешунавем, рақсу бозӣ мекунем, ҳаловат мебарем. Зайнурабону Пулодова, як қарсак мезанем барои хонумаи зебо. Барои саҳна даъват мекунем, барои мо шумо таронаҳои кунанда месароянд. Хелишид, яке хелишид, рақсу бозӣ, хушӣ ва хурсандӣ. Марҳамат, Зайнурабону, саҳнаи ҳунар аз они шумо. Ташаккури зиёд, зинда бошед.